ассалому алайкум, шунавандагони азиз. ба шабакаи қадамшои соев обуна шавед. ба дастамон номае расидааст, ки ин лаҳза мехоҳем пешкашатон гардонем. мақсад аз муроҷиат ин ҳушдор сохтани ҷавонон мебошад. бигзор онҳо аз навиштаҳои ман сабақе гирифта оянда ҳушёру зирак бошанд. имрӯз дар бозор дар мағоза сайру гашт доштам. ба як мағоза даромадам, ки ду зан бо ҳам суҳбат доштанд ва даст ба гиребони худ дошта товба кардам. ин рӯзҳоро душман ҳам набинад, мегуфтанд. яке ба дигаре нақл мекарду оби дидааш мерехт. занҳои солашон аз 60 гузашта яке ҳоҷиоя буданд. мегуфтанд то чӣ андоза духтарҳо бешарму ҳаё шудаанду наход ягон қатра тарс, виҷдон надошта бошанд. наход ягон қатра ҳурмати шавҳарро надорад. наход зан ба шавҳар рӯи рост хиёнат бикунад. ин баъзан духтарҳои имрӯза аз худо ҳам наметарсанд. товба кардам, товба. ман ки дар мағоза тамошои либос мекардам, ҳамон ҷо духтари тағоямро дидаму хело бо ҳам либосҳоро тамошо мекардем ва суханҳои ин ду занро гӯш медодам, ки чӣ гап бошад. зан мегуфт: ин келини апам то чӣ андоза нотарсу фоҳиша будааст, ки медонед ин келини аҷина ҳар саҳар соати 6:00 шавҳарашро ба кор гусел мекардаасту дӯстдоштаашро ба ҷогаҳаш медаровардааст. нотарсиро бинед, ки дар ин ҳавли хусуру хуштоман ҳам зиндагӣ доштанду ин келин бошад ба хӯроки шавҳар доруи хоб дода ӯро хобонда баромада ба дӯстдоштааш рафтагӣ шабҳо ҳам будааст. ин келин рӯзҳо бо симкорди рӯстияш бо дӯстдоштааш гапзанон карда плани ишқварзиашонро мекашиданд. зани дуюм пурсид: чӣ гуна дастгир кардед ин келини шайтонро? зан гуфт: як саҳар шавҳари апам ба кӯча барвақт барои лозимӣ ба ҳоҷатхона баромаданду он ҷавонро, ки ба хонаи келин медаромад, диданд ва гумон карданд, ки ин дузд аст. оҳиста ба писарашон занг заданд, ки тез биё, дуздро медорем гуфта. вақте онҳо якбора падару писар зада ба хона даромаданд, диданд, ки он ҷавонмард дар ҷойгаҳи занаш бо занаш ҳамхоба будааст. хусур инро дида шах шуду шавҳар тамоман ба ҳайрат афтоданд, ки чӣ гуна духтарро келин карда оварданд. вақте онҳоро ба ин кораш ба милиса доданд, маълум гаштааст, ки келин ду симкорди рӯстӣ аз шавҳару хонавода дошта. боз вақте он симкордҳоро литеризатсия карданд, маълум гашт, ки ин келин барои ин шавҳар тамоман ҳалол набудаасту ҳоҷати гуфтану ба даҳан гирифтан ҳам набудааст. зани дуюм пурсид: ин келин кӯдак дорад ё не? зан гуфт: ҳомиладор будааст. келини нави 6-моҳшудагӣ. намедонам ин шарманда боз чӣ корҳо карда бошад. бечора апаам аз зиқӣ бемор гаштанд. гӯён оби дидаашонро пок мекарданд. вақте инро ман шунидам, қиссаи 8 сол пеш дар маҳаллаи боло рухдода ба ёдам расид. як оилаи оддӣ, ки 4 писар доранд, ба писари хурдӣ келин карданд. хонаи писари хурдӣ аз тарафи кӯча тиреза дошт ва панҷара надошт. вақте келин шавҳарро ба кор гусел мекард, ҷавони безани ҳамсояро аз тиреза ба хона роҳ дода ишқварзӣ мекард. ин ҷавон писар писари муаллим буда, обрӯи падар ва ҳамсоягиро накарда ба зани ҳамсоя ишқварзӣ мекарду келин бошад бо кадом рӯй ҷавонписари ҳамсояро ба ҷойгаҳи шавҳараш роҳ медод. ин келин ҳам ранги келини боло дар як ҳавлӣ бо хусур ва хуштоман зиндагӣ мекарданд. боз дар ин хона як авсун ва додари шавҳараш низ буданд. рӯзе мешавад, ки хуштоман ба кӯча барояд, ҳамсояҳо мишмиш доранду келини ин замонаҳоро гуфта товба мекарданду ин касро дида чим хел хомӯш монданд.
хуштоманд баъд вақте писараш саҳар ба кор меравад, аз назди хонаи келин мегузарад, ки аз хона овози марди бегона меояд ва хуштоманд ба писараш занг зада баргаштани писарро таклиф мекунад. агар шумо хоҳиши сафар ба ватанро доред ва мехоҳед билетҳоро бо нархҳои дастрас харидорӣ намоед, пас ба шумо авиакомпанияи Қадамшо Исоевро тавсия медиҳем. ба шабакаи Қадамшо Исоев обуна шудан ва лайк гузоштанро фаромӯш насозед. шавҳараш аз тиреза якбора бетак-так зада дару тирезаро мебинанд, ки ҷавонписари ҳамсоя дар хонаву келин бараҳна гаштааст. Ин дам ҷавоби занро медиҳад: акнун, азизони дил, аввалаш ки тавба, худ андеша кунед, ки магар офтобро бо доман пӯшида мешавад ва агар домони ин гуна келинҳои фоҳишаю шайтонсифат доғи сияҳ дораду онро магар шуста мешавад? Не, асло намешавад. пас духтаракони азиз, илтимос, аз худо тарсед, аз шариат битарсед. охир зан бояд ба шавҳари худ вафодор бошаду ҳурмати онро ба ҷой орад. ва аз нависандаи мисраҳо вақте чунин воқеаҳоро мешунавам, ростигап барои хостгорӣ рафтан ҳам метарсад шахс, ки чӣ гуна духтар буданашро ҳатто падару модари худи духтар намедонанд, ки духтарашон чӣ гуна одам аст. бисёр вақт мешунавам, ки писарҳо мегӯянд, духтари хубро барои зан карда гирифтан ҳозир одам метарсад, ки чӣ гуна духтар бошад. ҳозир хубашро бо микроскоп меёбӣ. духтаракони азиз, аввал худро иззат кунед. Ин обрӯи шумо аст. иззат кардани худ ин ҳурмати падару модар, волидайни шавҳар аст. ҷавонписарон, ба шумо низ гуфтаниам, ки шумо низ хоҳару модар ва зан доред. беҳуда нагуфтаанд, ки дари касро бо ангушт кӯбӣ, рӯзе мерасад, ки дари туро бо лагат мекӯбанд. эҳтиёт бошед, хушбахт бошед. хушбахтии шумоён хурсандии падар, модар ва обрӯи онон аст.